قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواي. ассалому алейкум дӯстони азиз. пеш аз влога сар кардан ба шумо як канале ҳаст ки беҳад либосҳои хушрӯ дорам. пастелни бильё, либосҳои сатри, сатр, ҳамаи чиз дар ин канал дида мешавад. даромада аз номи мама лайф салом гӯен, заказ кунен, ҳамаи ҷо доставка дорам. бо маслиҳат кунен ки ҷо шумо дар кораед, чӣ хел нарху наво дора, нархошам мепурсен. беҳад куртоҳошона бинен, сатрои аҷоиб хушрӯҳое ки маҳкамак, зимни, летни ҳама намудаш ҳастай. материалошон, сифатошон беҳад хубай. даромада аз номи канали мо гап занен, скидка рафтестай каналшонда ҳам обуна шавен, ҳам заказ мекунен, ҳами дига мехоҳем ки ба ягон кас ягон туҳфа мекунен, ай ҳами чизо хутонда дар кор мешава. даромада каналшонда обуна шавен ва интизор шавен ҳар як видеое ки ино мепартоянд. видеошон ҳамихел либос, сатр, пастелни бильё, тамоми чизои новинка ҳаста. ай ҳамо шумо қафон намонен. бо барои худтон ягон чиз заказ мекунем, доставка доран. дар ҳами дохили Россия ҳамаи ҷошта доставка ҳастай. дастхона набаромадаам, хай телефон заказ мекунен, маслиҳат мекунен, нарху навоша ба шумо роӣ мекунанд. бениҳоят либосҳошон хушрӯ омада, маъқул шуд ва ҳамаи занҳо да фикр мекунам амхали каналҳо беҳад барои занҳо маъқул мешава, барое ки либосҳои сатрӣ доранд. аксарияти занҳои мо сатрпӯшанд. остинакоша бинен, манжет дора, капушон дора, беҳад либосҳои хушрӯ доранд. силкаша закрепид мекунам дар поёни комментария, дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман дароен, аз номи мо салом расонед. салому алейкум бори дигар дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз тарзи тайёркунии панкейк, кекс мегем яхелмон. анам хали тайёр мекунам. бо диққат тамошо кунен. ба мо дар корай 4 дона тухм, дидестен 1 стакан пур нестай шакар, я амқадар шакар, ай стакан 2 чилик бори ё 3 чилик бори камтар шакар. барои грамм қатигум бисёриятон тарозу надорен, намефаҳмен. 1 стакан бисёри бад намедозем, барои тухмон камтарай. вақте ки шакара ба тухм задем, анамихе сафеди ғавз шуд, я 10 минут бори ё 8 минут бори мезанем. шира бинен 170 граммай, ним пиёлаи гӯё. руғаншам ним пиёла, пур нестай пиёламон. ай ним зиёдтарай, ҳам шир ҳам руған ҳардуш якчинай. баъд меандозем иҷа орда ҳатман элакча кунен, бо воздуш мебиёяд. баъд як пачка разрыхлителя ма камтарша дар дига теста истифода бурда будам. як қошиқи калон бори биё дар дурнуш дошт, ҳамуро андохтам. барои ин пачкаи ма гирифтагӣ 15 граммай бисёр дошт. ҳамаи вай гӯё андохтагӣ нестам. чанқай ки дошт ҳамуро андохтам. ҳамаша ҳамихе миксер мекунем. анам қамиша ғавси тунукиш анам қа нишон додагӣ бо дар даруни ҳами формочкои резинови бо амхел вай мемонем. формочкои коғазӣ мемонем. ба иё беҳад корам хеле аккуратне метавад, баъди пухтанашам хушрӯ метавад. инамхе пури бад намекунем ки вақте ки дам куна ай лавош намеброяд. агар тестамон беҳад хушрӯ боша, воздушни боша, дам мекунам. инамхе дӯстони азиз, пухтак 180 градуста мондам дар мобайни духовка. ана иро мо мегирем, уже дуюм тесташа мекунем, барое ки якта тестаи мо дуюм, ами тестаи моро дуюм боша биё мепазем. як теста шӯридагиам 24 дона шуд. 24 дона, дубор 12 таги, ами формочко 12 дона як пачкаш.
раҳмати калон ба он нафароне ки чанд рӯзе ки мо дар ютуб набудем моро суроғ карданд. Сабаби набудани ма беморӣ сахт шудем. ҳамаи гриппое ки безе беҳад қуртақдарде ки овозам намебуромад, шуш қапидагӣ буд. мо ҳами шуш уже тарсон шудагиам баъди коронавирус шудагӣ. худоҷонака чикра нишонатия алҳамдулиллоҳ ки бо нағз шудем, баргаштем. ҳамеша дуогӯи якдигар бошем дӯстони азиз. иҷода шири хунук 1 пиёла камтар ва аммо взбитые сливки нишон додагим ба миксер мезанем. вақти сахт шуд нимта сгущённое молоко меандозем. беҳад креми бамаза мешавад. ба камта ма краситель андозам барое ки ҳам клубничная мазаи краситель бо види ҳами пухтупаза ҳами кремои ки тори украшениро хушрӯ мекунад. сафеди холиш бо простои тар метовада. барои ҳами дуцветаш кардам. инам хе болоша гул мемонем. осонакай ҳамаи мо занҳо метонем. наметонистагиам бошанд, нигоҳ кунен, осона ёд мегирен. анами хеле насадка гирен беҳад нағзай тамоми намуди гулмониро ма ба ҳами якта ҳозирашда мемонам. бояд дутаи дига доштам ва ёро овардагӣ набудам ай душанбе. ҳатман я набоша харидан дар корае ки пухтупазора ҳама намуд украшение кунӣ бо видош багатӣ меша. осонай кремонам беҳад ранги мороженое омадагиай. аҷоиб крем омад. ҳатман тайёр кунем барои оилаи худтон. осонай тарзи тайёркуниша ҳамаша фаҳмондагием уқа маҳсулоте намеравад. и взбитые сливки дар ҳама магазино ҳастай. любой супермаркета ҳастай. қати шир мезанем, сгущёнка меандозем. осонакай. инам хе посипкаи харидагира болошта кардам. ҳам хе посипка необычняй барои ҳамхали тори панкейк бо дапончик хушрӯай. ай бисёр чизода види хушрӯ метия ҳами посипкаҳо. قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. نه دوستانی عزیز نشان ندادم камтар кор доштам дига панкейкора кардам. телефонам зарядчам тамом шуда буд. инак ман гуфтам нишонтонтим ки чихе тесташ чихе омадагия ҳами хамираш. хай крем аҷоиб ба маза шудагия ранги мороженое омадагия. инам хе ина мулоимиша бинен. хе мулоима инам хе мекуни кекс. ина достони азиз мулоимиш кремаш ранги мороженое омадагия необычная. беҳад хушра. баъд аз ҳам хе ҷудо мешинам. маълумае ки чиқа нежник ваяй теста. инам хе дӯстони азиз як намуд ханакай осмон кабуди хушрӯ ва фоқа шамолай ки мачид метова ҷамаишда дахани ки зарурем. мачида уҷа ина киноконцерт низ зал доштем уҷуда. ина светофор сабз шуд. мегзарем мерем зарурем да бо барфи омадагием. ханак барф. зданиям ха хушрӯай ҳавора ҳамқа хандаки ҳаста шамолай ҳарчи бо офтоб кадай кӯдакоро тамошо бурдестем.
намиҷа ханшатир бисёр давом мепурсанд ханшатира нами здание ки кругли ки чақад интересне пеш дай хай мошинора пробка шабине то поёна пробка имрӯз рӯзи оддихай ҳама мардум меран тамошо иҷа будагиам хунукия хунук намеган иёда ҳоли иҷа хунук неста иқа ҳоли барфи ки 1 метра мезадай ба ва хунуки зимистон иёда меомада ҳоли меган ки ҳоли ҳам гармай бугардем шиносо гуфтем барои мардак хай биёбурем я тамошо мекунем пака ҳоли гарм будай ба дили қазоқо гарм будай ҳоли не ки мода беҳад хунукай мегем ки не зимистонай ҳоли ям хунукай ки пеш ами нами ханшатирдан палатко кашидаги ҳамҷа ярмарка рафтистай тамоми намуди мева ва ами сабзавот ҳамаи чи иҷада ваяйда оптонома овардагиян ай магазинова ай ҳами бозорои пешхонашон наздик будагиё иҷа бо арзонтар ай ноҳиё ай ҳар ҷо меовардиям нархош оптом буда ягон бор ман наомадам насиб боша ҳоли мебинем як шава медром бо навор мекунам натонистем хай мерем барои ки иҷа маршрутка жда дорем ё автобус ягон чи биёд даво мираҳа меравем хела пиёда омадем авҷа автобуси мо то ними раҳ овард хай давомша бо мо боше ин ҳамиҷа кофта овардан ман медонам раҳа хая илоҷ кардем омадем аквапарк крокодила чи иҷа вход чай карта мегирем иҷа мармелад ҷои мармеладошон будай я мармеладош 10 сомон я донаш иҷа медро ягон чи нехӯр иҷа буда ки бузуи доран детский разрыхлители места иҷа зайнаб зебидай зайнаб зебидайта иҷа беҳад калон ҳама гудаку ҳамиҷа гудаку иҷада 200 тенге будай игрушка мегирӣ агар бигирӣ бутони қапида як тахирсакча мегирӣ қимат акам 6 сомай ами тоҷикистонда мам қайку ҷараби чуҷачо кӯдак фиребкунак иҷада портрет мекардиам сурат гирифтесиам портрет мекунандам ҷа сраза не хариб мошинчое ки болода буд як гудак 50 сомон инам я 8 минут мотоцикла ё болода буд оли бобурам айси нишонитам 50 сомон 8 минутш буда баиш беҳад қимат
дӯстони азиз, савол барои ҳамин торт бисёр мешавад. Торти медовӣ ҳастад дар канали ма чандтай. Бо ягон рӯз иншоалло бо сёмка мекунам барои шумо. Ягон навиди новинкаҳо боша ай медовӣ барои шумо ҳатман сёмка карда мепартом. Пухтупазое ки шумо дар маҳқулае дар комментария нависен, ҳатман барои шумо тайёр карда нишон медиҳем нозукиҳош қатъи, то ки шумо ёд гирен. видеои оянда интизор бошен ки беҳад пухтупазои нағз, ҳама влогои пухтупаз мешавад. Тамошо кунен, новинка чизо баҳри шумо пешкаш мекунем. Торте ки беҳад торти знаменитияй, торти фасонай барои шумо рецептша омода кардистем. Иншаалло мепартом, тамошо кунен ва дастгириро фаромӯш накунед. комментариҳои шумо беҳад барои ма даркорад. ҳатман ягон фикра ақида дошта бошен доир ба видеои мо нависен дар комментария. Мотоцикл зураю як гуда 50 сомон аё инамида як гуда 50 сомон ай мешина настаяш ягон бозия ягон чи мекуна 8 минут буда соаташ кам беҳад кам хела гудако бозӣ карда жӯяки рафтесте мебуроем. Инаиҷа моҳӣ харидем. Моҳӣ сазан килош 30 сомон. 1 килош 30 сомон. Сазан гирем сазанай. Хаиҷа моҳиёша бинед чӣ калон калонай. Нархошам хела қимат ҳам астай. 40 сомон ҳам астай, 50 сомон ҳам астай. Тамоми намуди моҳиё астай. ҷа ярмарка омадем. Нам гуфтум ку харшатиб да ярмарка мешавад. Ози баъди парки вай разрыхлительни гудако ба иҷо омадем. Инави сеткаи химонай. Инаиҷа ваяй ярмаркай ку харид инҷа да чизои ширишон будай харид кунем. Ба хона рафтам маша нишон метим чи харидем. Баро ма омадам. Магазин рафта будам. Тухм қимат шудай. Тухм қимат гирифтем идаф. Удаф арзон гирифта будам. Идаф қимат. Ҳами кирешки гирифтам. Кирешки яктаи ҳами 4 сомон. 3.5 сомон 4 сомон ба фикрам. Ҳами тенгера ба точки гардонданаш камтар ягон дирам хато мекунам. Барои Зайнаб гирифтам. Биги бира бахша. Баъд дӯстони азиз гирифтам халиха зира гирифтам. Без зира намеша дар овқото. оливкови ай майонези махиев гирифтам. Я бор гуфтам ай истифода барем. Ҳами сахарни пудра, разрыхлитель, ҳами чизои даркорӣ. Баъд сгущённое для сливок гирифтам. Сливка дорам. Агар бизанам шаки сахт нашавад, ба ай медозӣ сахт акаки хушрӯ мешавад. Хира сёмка дора. Хай как всегда хлеб берем, я дута хлеб мегирем. Бароим шир гирифтам. Хариди бисёр накардем. Якаме харидмо. Ай 300 сомон зиёд шудаги. Озои ма гирифтаги касалем. Ин барбарис гирифтам барои кӯдако. Баъд ами чӣ гирифтам? Якта кришка гирифтам. Кришкаи сковородкаи харидаги ма бе кришка буд. Якта кришка харидам. Хай ай мардакай. Баъд гирифтем колбаса. Беҳад ами колбаса қимат буда. 68 сомон ай 70 чанд сомон охе. Ами 200 тенге намереса ки 78 сомон. Ами колбаса 1 килош. Ира мо короче гуфтем ки скидка қатъияй гирифтем ша овардем.
да каса зада ки ай скидка вай пешина нархш мо нав дидем ира ки мо ҳамира қариб 75 сомон гӯё мешава беҳад амира қимат харидем ака буха калон боша майда че нархша нафаҳмидем да хай мешамо ки бамаза боша хай бо гирифтем ҷода я сев гирифтам собун барои микроб ба миваннада калгейт гирифтам ай зубной паста беҳад амиё нағзай якта сгущёнка гирифтам ай майдачо барои ки магазини муда калонош неста я литра я вақт буд озибу неста хела шуд напитка гирифтам ай дуғай дуғ гирифтем акани ҳамамо касалем қиртақдардем гриппем вообще ҳама хонагио касалак буда коқати намҷа як сетка дур хардагем ба маска ба диазелин ба ҳама чи витамин ҳама инами парацетамол фақат яке антибиотика пешаки гирифта будем я ду рӯз пеш бо як сетка дига дору гирифтем ҷода антибиотика ваё буд тамом шуда ҳули амо соз наштем да бо як сетка қариб витамин ҳами таблеткаи дига хе бо гирифтам барои қиртақдар ами хе касалмонам баъди коронавирус шудагим махдам инами сеюм бора грипп силфа шудистам хеле ман намешудам да як соли як бор грипп мешудам беҳад иммунитета паст мекарда ҳами коронавирус худованд ҳичкира нишон натия безеб бозори ханшатир гуфтум рафтем имрӯз вай буд чӣ мегӯянд ярмарка буд да ярмарка мо гирифтем моҳӣ инам хали моҳӣ гирифтем моҳӣ сазанай боз як нав омаде мегирем ша ҳамаша хай дурнош ҳамуҷода тоза кард дурнош тозай беруншам тозай фақат бояд буридагӣ тайёрай килои моҳӣ сазана хай гуфтум да ҳамуҷа инамира мегирем ози намакш мекунам халадента мемонам пага жаридш мекунем иҷода бо гирифтам хай ордум кам монда я 10 килои дига орд гирифтам карчка пиёз сабзӣ ай ҳамаш гирифтам бо гирифтам болгарский килош 8 сомон ҷода хела ҳай я 3 кило зиёда 3,5 килои баъд сев гирифтам айни намуд сево гирифтам ҳай нимша хурдан уже то сёмка кинимара ду сетка пур буд намха хариди имрӯзаи мо обши ҳамаи ҳамиё 500 сомон шуд 600 сомон дажида 500 сомонам зиёд намқа чиз мехари ҳозир ҳеҷ пул баракат надора всё равно як чи арзон боша бо як чиз дигаш қиматай намха дӯстони азиз хариди имрӯзаи мо